Салом, дӯстон, хушомадед ба канали Пухтупазҳои хонагӣ. Имрӯз хостем камтар суҳбат кунем бо занҳо, саволу ҷавоб. Салом, Мадинахон, апаҷон, созен, хубен? Шукри Худо, аҳоли шумо пурсем, азиз. Салом ба ҳама, салом. Хушомадед канали мо ба. Ҳама нағзмӣ, ҳама дуруст, кору бору зиндагӣ. Ассалому алайкум, апаҷон. Салом, Шаҳнозахон, ада, шумо дурустме? Шукронаи Аллоҳ, соз, апаҷон. Чо кардем, чӣ ҳол дорем? Шукри Худо, Мадинахон, хай, кору бори зиндагӣ ҷумда гаштем. Имрӯз хостем камтар суҳбат кунем бо занҳо. Созен, хубе, иншоалло, апаҷони гулам, раҳмат, Шаҳнозахон. Шукри Худо, соз, бо дуои шумон, бо суханҳои зебои шумон. Шукри Худо, нағз. Салому алайкум, апаҷон Малика. Салом, Маликабону. Сабрина, салом, апа, салом. Роша, салом, апаи Шаҳноза. Шумо нағзмӣ, фарзандатон нағзмӣ? Шукри Худо, аз ҳоли шумо пурсем. Салом, хоҳарҷон ВМ. Салом, Умар, салом, Манман, салом. Апаҷон, салом, Мадина. Дастатон дарда набинад. Ба ин чизҳои бомазза фақат аз канали шумо тайёр мекунам бисёр чизро. Раҳмати калон, Мадинахон, беҳад хурсанд, ки хеле дастгирӣ мекунед, якдигарфаҳмӣ мекунем. Беҳад хурсанд. Гулнора, салом. Кулинарӣ, ассалому алайкум, салом, хушомадед. Манзура, салом аз шаҳри Турсунзода. Салом, хушомадед. Мавзуна, салом, Шаҳнозахон, салом, Замира, салом, хоҳарҷон, созен, хубен? Шукри Худо, аҳоли шумо пурсем. Красивая, салом. Манзура, салом, апаҷон, салом, рӯзатон ба хайр, апаҷон, раҳмати калон, Раҳим. Али, салом алейкум, нағзми шумо, чандта фарзанд доред? Ман оиладор, соҳиби ду фарзанд, шукри Худо, писар 5 солаю 2 сола. Хубен, апаҷон, тортха барои шумо. Раҳмати калон, Маликабону. Беҳад хурсанд. Марҳамат, занҳо, савол бошад дар бораи пухтупаз, кремо, хамирҳои слойка, кӣ тайёр кард, чӣ хел ҳосил шуд. Хай, марҳамат. Нависитон. Мижгона, салом, шумо чанд солаед? Ман 26 сола, Миҷгонахон, оиладор, соҳиби ду фарзанд. Хати рост, салом алейкум, салом, Саид, салом, апаи Шаҳноза, ҳамун хазар нишон доден эфирба, аз кадом магазин дастрас кунем? Саид, хоҳари азиз, вай хазар фақат магазини Магнит мефурӯшаду Ашанбаам будааст. Дигар ҷо ба намефурӯшад. Пятёрочка, дигар магазинҳои Монетка, инҳо ба фақат магазини Магнитанда. Нархаш 169 рубл. Нархи шаҳри Новосибирск, дигар шаҳрҳое намедонам, ростига. Сара, салом, шумо дурустми? Шумо чанд сола ҳастед ва аз куҷо? Ман Шаҳноза, аз шаҳри Исфараи Бостонӣ, 26 сола, оиладор, соҳиби ду фарзанд. Салом, апаҷон, салом, салом алейкум, Шаҳноза, Бахтиёр, салом, Шоираҷон, салом, салом шумоба. Салом, Шаҳнозаҷон, созен, раҳмати калон. Аҳоли ҳамаи шумо пурсем. Ана, салом, апаҷон, салом, Омина, салом, апаҷон Шаҳноза аз Москва, салом, Оминахон аз Новосибирск. Раҳмат, апаҷон, барои ҷавоб. Намеарзад, хай, саволу ҷавоб, марҳамат, саволо бошад, навистон. Салом из Тагила. Салом, Гулнорахон, созен, тинҷен ҳама каса, Шоираҷон, шукри Худо, аҳоли шумо пурсем, мусулманӣ. Привет, салом шумобам, Дилноза, салом аз Израил. Салом, беҳад хурсанд, ки Израилам мои тамошо мекунед. Ман дастам дарда набинад, апа. Раҳмати калон. Анжела, привет из Подмосковья. Салом шумобам, Анжела хон, приветик. Салом, салом шумо, салом, шумо беҳтаринед, раҳмати калон. Салом, кушодани хамирро нишон диҳед, Наргиза. Чӣ хел хамира? Чӣ хел, кадом намуди хамира кушода мешавад? Масалан, хамираҳои мантуми, слойками, ҳамаҳоша хай нависед, бо мана ҷавоб медиҳем. Адола, салом, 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 апаҷон. Ташаккур барои рецептҳои нав ба нав. Дастон дарда набинад, апаҷон. Ҳазор раҳмат, Адолатхон, беҳад хурсанд барои дастгирӣ, барои якдигарфаҳмӣ. Чанд солаен? Ман 26 сола, оиладор, соҳиби ду фарзанд. Салом, апаҷон, мехостам фаҳмам, ки шумо видеоҳотонро телефон қати монтаж мекунед. Ман телефони обычный, телефонам А5 2017, обычный телефон, ки ҳамин обычный съёмка мекунам. Монтажомам нигоҳ кунед, ҳамту просто, ягон музикашам не, ягон хел намудаи фасон фасон ҳеҷ чиз не, ҳамту просто ҳамин съёмка мекунам. Ман иқа нашод телефону ва сару корро нағз гирифта наметавонам. Ҳамон хамиротон чияну чоқку? Чияну чоқку? Кадом хамир? Салом, ман аз шаҳри Москва. Ҳамон группа ба маро добавить кунед, Гулия. Вай группа ба номер дар кор, духтаро пайваст мекунанд. Видеоҳои навба номертон нависед. Салом, Шаҳноза, удачи вам, раҳмати калон, Мавзунахон. Ман ҳам 26 сола, беҳад хурсанд, ҳарду мо ҳамсол. Салом, апоҷон, шумо нозми, шумо ҳамун рецепти пахлавада ҷавоб надодем, ки барои чӣ мобайнаш пухта баъд мондед. Кадом паҳлавая? Паҳлавии Туркиями? Барои чӣ мобайнаша пухта мондед? Кадом паҳлава бошад? Ду намуд паҳлава ҳай, ба фикрам, ду хел паҳлава ҳай. Видео пурратар нависед. Салом, апаҷон, салом, як бор Миҷгонара салом бигӯед. Салом, Миҷгонахон, аз шаҳри Новосибирск, аз хоҳаратон Шаҳноза ба шумо салом. Салом, Шаҳнозахон, Омина, салом. Шумо аз пишти молбозор келини кӣ? Ман аз пишти молбозор, хони худомо, ман пеши мачиди Ҳоҷиён ба шавҳар кардагӣ, лекин фақат Россия ба. Шумо айман як сол майда будед. Хеле, Миҷгонахон, салом алейкум, чӣ хел шумо, Шаҳнозхон, раҳмати калон. Ҳама ҳамаён як хел нарх, ҳама ҷо як хел нарх, ба фикрам, намедонам, ростӣ, агар Хазара гуфтагӣ бошед, намедонам, дига шаҳру шаҳрҳое намедонам. Шумо зӯрку, манам Айсфара. Ман беҳад хурсанд. Раҳмат, ман зан ҳастам. Раҳмат барои ҷавобатон. Намеарзад, хоҳари азиз. Салому алейкум, апаҷон, дер накардам, ба фикрам, не, нав сар кардем, 7 минут, 8 минут шудааст, Мадинахон. Духтаро, канали пухтупаз баъдан хабар гиред. Духтаро, канали Таджичка готовит, Шаҳнозахон, 25 сола, оиладор, соҳиби се фарзанд. Ино иноям хонабишта, хай, мехоҳ пухтупаз тайёр мекунанд, каналашонро даромада дастгирӣ кунедтон, иқак минуташон барои пайвасткунӣ ҳамин Ютуб намерасад. Шаҳнозҷон, як савол дорам, илтимос, ҷавоб диҳед. Миксери беҳтарин кадом миксер? Номаша мегуфтед. Рости гап, миксерҳоям чанд намуд мешавад. Миксери беҳтарин, агар арзонтараша хоҳид, гар майдатарои ручной хоҳид, аммо майдачаҳои 700 сӯма, 700 сӯм, 800 сӯмаҳо, ҳамун, масалан, тағорча доракҳои 2000, 3000-аҳоя ҳазору як бор беҳтар. Барои он ки тағорчаҳои 2000-а, 3000-аҳо тамоман кори нағз намедиҳад. Ави ҳамун майдачиҳои 600 рубл, 700 рублаҳо беҳтар. Беҳад нағз ба дошт корбаст мекунед. Бисёр чизҳоро аз шумо ёд гирифтам. Раҳмат ба шумо. Дастон гул, раҳмати калон шумо бам, ки дастгирӣ мекунед канали моро. Салом аз Москва, Фарида, салом. Салом алейкум, духтаро, салом, хушомадед. Салом ба ҳама айколаби бостони адолат, салом. Салом аз Москва, салом шумо бам, Нигора, салом аз номи Мубинахон. Салом шумо бам, Мубинахон. Гулафзо, Худо умри фарзандатон дароз кунад, хоҳарҷон. Дар ҳаққамон дуо кун, ки Худо моро фарзанд диҳад. Замира бону, илоҳи, илоҳи ҳама ба фарзанд диҳад. Худованд ҳичкия бефарзанд нагардонад. Ҳама хай дарди сахт бефарзандӣ. Илоҳим, шумоям Худо хоҳад, соли 2020 соли пурбарор, иншолло, баъд аз 9 моҳ, иншолло, ҳамин насиб бошад, зинда бошем, ҳамин прямо эфирба менависед, ки ман соҳиби фарзанд шудам, иншолло. Салом аз Белгород, Дилноза, салом. Салом, апаҷон, мебахшед, мегуфтед, самбосатонро кадом маргарин қатӣ мекунед? Кадом самбосе? Самбосе, агар слойки нав тайёр кардагиҳомо бошад, бо маргарини масла, масли сливочный 82%, 82 фоиза бошад, чӣ хел маргарин бошу масла бошаду 82 фоиза бошад, мешавад. Беҳад, беҳад савол бисёр шуд дар бораи мо маргарин. Бисёрон нависанд: «Щедрое лето, хозяюшка». Ман чанд бора такрор кардам, ки 82 фоиза бошаду чӣ хел бошад, мешавад. Фақат ки масли тоза бошад, ки даруни масли тоза ба обаш камтар, хушро варақ медиҳад. Салом, канали мадам обуна шавед, духтаро. Анжела каналашон чӣ хел бошад, баъди эфир хай даромада мебинем. Я не знаю таджикский слов, ну, мне понравится. Раҳмати калон, ки тоҷикӣ намедониду, яке маъқула шумо ба. Мунира, салом, апамапи Шаҳноза, салом, Нисо, салом, аз Душанбе салом. Дина зодрӯзи писарам буд. Торти черепаха тайёр кардам, бомазза омад. Аз рецепти шумо, опаҷон, бисёр бомазза буд, раҳмат. Маликахон, беҳад хурсанд, ки хай мана тайёр карда, натиҷаша дида, бо мана бо хурсанд хай менависед, ки нағз буромад. Беҳад хурсанд. Салом, шумо укои Шабнамхон-мӣ? Ман укои Шабнамхон, уком Шоҳин, аэропорт. Агар дониста бошед, шинохтед. Манту тушбера ман тунук кушода наметавонам, Наргиза. Майлаш, тарзи кушодани манту тушбера аллакай чанд қа савол шуд. Анамин, масалан, келиндои нав, духтарои ку хай шавҳар кара, ҳамун Тоҷикистон омдагӣ, ҳоли сару кор гита наметавонанд. Рост, хай тахтаю сурфаки сару кор гита наметавонанд, барои он ки ваҳо нав мактаб буромада, хай шавҳар карагию омдагӣ. Бисёр розиам, хел шудааст. Ҳатман тарзи осон кушоданиша ман ҳатман нишон медиҳам. Аллакай чандта дар бораи ҳамин хамири манту тушбераҳои тунук кушодан савол шуд. Апаҷон, тарзи гапзанитон қа хушрӯ аст. Ҳеҷ ба маъқул не, рости исфарагӣ мо гапзанӣ. Хай, маъқул шуда бошад, хурсанд. Миҷгонам, духтаро, канали мада обуна шавед. Миҷгонахона каналашон хай чӣ бошад, мана даромада бинатон, баъд аз эфир хабар мегирем. Салом, хушрӯячаҳо. Фаридун, ино ки бошанд, намедонам. Мард бошанд, хай навистанашон шарт не, инҷа ба инҷа ҳамаш занҳо. Апаи Шаҳнозҷон, шумо кӯдакҳо дар Тоҷикистон зиқ намешид? Оминахон, зиқ мешавам ман документ қати, документҳомо ки рой карагӣ маҷбур. Барои ҳамин сабр кардан дар кор. Иншоалло, Худованд сабр дод, бо то охираша хай тоқат мекунем. Мо ку мо ҳамту рой карагӣ не, мо ҳамин документҳомо ва яшки масъалааш, ки мо бачаҳои рой карагӣ 3 моҳ ба. Салом, апа, ташаккур барои видео, раҳмати калон. Нест буд номашон намеша. Салом, апаҷон, тарзи тайёр кардани блинчика нишон диҳед. Ҳатман тарзи тайёркунии блинчикам нишон медиҳем бо роҳи осон. Апаҷон, торт кардан барои чӣ тагаш мечасфад? Шумо чизианда мепазид, чӣ хел мепазид? Масалан, пергаментный бумага, коғазҳои ҳамонҳо истифода баред, часпиданаш мумкин не, вай махсус барои пухтупаз. Ё ки агар лист ба бошад, лист ба масло молида, орд пошида, баъд бисквит мехай, пирожныятонро пазидан хушро пушт медиҳад. Ҳамин ваянда слойканда ман гуфтам, ки коғаз ман хай оддӣ кардам. Ман ҳама аллакай занҳо бохабар, ки ман оддӣ гап мезанам, оддӣ мефаҳмонам, ки ҳамин коғаз гуфтам. Коғаз барои чӣ гуфтам? Барои он ки хай на танҳо пергаментный бумага, ҳамту целлофаноам истифода барам мешавад ту, лекин намедонам, ки одамои мо чӣ хел бошанд, ҳамина пергаментный бумага гӯяд, намешавад мегуфтиянд. Хай мо медонем, ки пергаментный бумага, просто хай ман оддӣ кара гап мезанам. Бисёриҳо намедонам хай барои чӣ хай дига хел қабул мекунанд. Апаҷон, салом аз Душанбе, шумо беҳтарин, раҳмати калон. Сабр, Нисо, ҳамин бемузика, музика бехтар. Нисо, ҳа, барои ҳамин рости ман худам музикаям мондаям наметавонам, намедонам, ки бобаи музиканда чӣ хел авторскийҳош ми чизияҳош будааст, ман ваҳош ба сарфамам намерам. Ҳамин оддӣ. Салом, апа, имрӯз самбоса тайёр кардам, картошка андохтам, ба мазза шуд. Бахриддин, беҳад хурсанд. Мана аллакай роҳи картошка ки тайёркунӣ ман нишон додагӣ, ягон қитъи, масалан, чӣ хел зиёнаш не. Масалан, баъзеҳо крахмалаша маззаи гӯшта, ман аллакай тарзи шустанашу ҳамеша фаҳмондаам барои занҳо. Бисёриҳоям якду кас нестанд, ки мо самбоси картошкагӣ намехӯрем, мо гӯшт мехӯрем. Масалан, гуфтам, ки бача камбағал ба картошкаам гӯштпой мегузарад. Салом, апаҷони гулам, торт ба кадом крем тайёр нағзтар? Масалан, тортҳои торти агар бисквитный хоҳед, крем маслою молоко қатъи нағз, заварной қатъи нағз. Заварной бисквитҳо ба хай мулоим, мулоими мулоим мекунаду. Агар мулоима нағз бинед, заварной крем истифода баред. Творожный кремай, кремҳои гулмемондагӣ ҳай. Рости гап, мананда ҳоли хел қолибҳои барои гулҳои хушрӯ мондан, насадкаҳом набуд. Ман аллакай якта мағозае ёфтам, ҳамунҷое ман иншоалло ба оддиқ шавам, рафта хабар мегирам. Беҳад формаҳои хушрӯхаи интернеткати дида, адресҳоша дидам, ки формаҳоямон барои гулмонию тортҳо, беҳад торт ва гулҳои хушрӯяш будааст, насадкаҳои хушрӯяш будааст. Агар хайр равам, иҷозат бошад, мана видеоам мекунам барои занҳо. Беҳад фоидаовар. Ҳама намуд инҷоба кремо барои ороиши торту порту ҳама хелакҳо ҳаст. Ман хай видео мекунам. Агар тонам, видео мекунам. Манам 26 сола, беҳад хурсанд. Адолатхон, салом, Анора ҳастам аз Екатеринбург, мухлиси шумо. Беҳад хурсанд, Анорахон, аз шиносоӣ. Салом, апаҷон, ман Фархор, 29 сола, соҳиби сето. Беҳад хурсанд, ки ҳама занҳои мо соҳиби фарзанд. Хай, бефарзандо ба илоҳи Худованд фарзанд диҳад дар соли 2020. Салом алейкум, салом. Салом, Шаҳнозхон, шумо гӯш кунам, как будто Исфаранда буда, ки хеле хурсанд мешавам. Беҳад хурсанд ман. Ин сухана на танҳо шумо, бисёриҳо мегӯянд. Аллакай смсҳо аз занҳо имоба ҳама суҳбат мекунем, занҳо бисёр, ки рости як бисёр ҳамин савол шуд. Ҳамин видеоям нигоҳ кунем, мегӯям, худи ҳамин Исфаранда гап задем ё қатори ҳамин исфарагиҳо шидаги бо ин. Беҳад хурсанд барои суханҳои хушрӯя. Салом, раҳматулло, раҳматулло Аллоҳ бар шумо ва аҳли оилатон. Ман зан, номи писарам қати 1 сол. Саволи бисёриҳо ба ивази желатин агар истифода мекунанд, шумо чӣ маслиҳат медиҳед? Раҳмати Аллоҳ, хушдил. Ҳа, рости гап, хай, желатин ҳаром мегӯянд. Желатин ба знакҳои ҳалол навистагишам ҳаю, лекин хай, ини мо боварам намкунон, лекин агар маҳсулоти мо Тоҷикистони худомо аз гиёҳ сохта шудагӣ, аз гиёҳҳои обӣ, растаниҳои обии ҳамон ваҳо сохта шудагӣ. Лекин агар ҳамин Россия мефурӯшиду, ҳамон байрақи Тоҷикистони худомо ки тоҷикишба ёнашба тарҷумаша нависта, ки аз чизе ҳосил шудагиша. Ҳама мағозаҳо ба ҳай агар мефурӯшад, номаш агар тире агар навистагӣ. Таоми миллии норина нишон диҳед. Чӣ хел бошад? Як мефаҳмем, Гулнорахон. Ҳаматон 26 сола, ҳама 26 солаҳо ҷамъ шудан имрӯз эфир ба. Салом, апаҷон, бачаҳотон омадан. Мини ҳоли камтар дига вақт аст. Салом, апаҷон. Апаҷон, ягон рецепти бисквит мегуфтед. Рецепти бисквит якчанд намудашай каналба, марҳамат, даромада бинед. Рости, ба наздикӣ видеоҳои бисквит мекунем. Бисквитҳои оддӣ, тарзи пухтанаш, то ҳамин тафтон ба мондану аз тафтон гирифтану чӣ хел градусанду гуҷошба, ҳамаша ман иншоалло видео мекунам ба наздикӣ. Салом, апаи Шаҳноза, шумо нағз, як бор салати капуста нишон диҳед. Майлаш, ҳатман салати капусти. Занҳо хоҳиш карданд, ки пресс кара мемонӣ ку барои зимистон, хай, бо чукачоба ҳамонам тайёр мекунем. Агар ҳамона гуфтагӣ бошед, дар назар бошад, ҳатман. Ягон кас айми Айсфара, марҳамат. Мо ҳам аз пеши мачиди Ҳоҷиён. Рости гап, Каримова Мақсудахон, ман пеши мачиди Ҳоҷиён ба шавҳар кардагию ҳички намешиносам. Ман баъди 12 рӯзи тӯям Россия ба омадагӣ. Мерим, як моҳ, 2 моҳ шишта гашта мебим. Кем работает? Тоже в пекарне? Анжела, ман Россия ба қавлам Новосибирск пекар кор мекунем. Ман рӯшбаи ҳозир рӯи ҳамин эфираба ҳамон ҷои коромои витриниша мемонам. Нигоҳ кун, ҳамонҷоба мо хайку ҳамон чизое мебурем. Абе Шаҳнозхон, ҳамин торти бисквит як бор роҳи осон ва бо пешниҳод мекардед, чунки аз мо ҳама вақт мешавад пешакӣ. Раҳмат ба шумо. Ҳатман, ҳатман бисквит мешавад. Иншоалло, ба наздикӣ бисквити осон, бо роҳи осон, тарзи тайёркуниш, аз тафтон гирифтан, ба тафтон мондан, чӣ хел градусанду пухтан, ҳама нозукиёш ки мешавад видео, иншоалло, бо дастгирии шумо. Сабрина, канали шумо имрӯз подписаться кардам. Хуш омадед, Сабрина хон, бо мо бошед. Ҳама Магнит Хазар нархаш як хел? Шамсиддин, ҳама Магнит Хазар нархаш як хел. Шаҳри Новосибирск хай 169 рубл гуфтам. Дига, масалан, Москва хай бошад 170 рубл ё 175 рубл. Барои ҳамин ман фақат нархи ҳамин Новосибирска гуфтам. Разницаш бошад то 200 рубла хай нархаш будагист гуфтам. Хай, Москва чизош қимат мегӯянд. Созен, апайҷон, раҳмати калон. Салом, Шаҳнозхон, чӣ хел шумо? Умедворам, хуб ҳастед бо аҳли оилатон. Раҳмати калон. Нисоҷон, дер кардам, не, нав сар кардем, 20 минут шудааст аллакай. Шумо худи Мавзуна блогер гап мезанед. Мавзунахон кӣ бошанд? Нав канал кушодагӣ, дербоз видео напафтагӣ бошанд. Группанда якдубор ҳамсӯҳбат шудем неки. Салому алейкум аз Москва, салом. Сабрина, чӣ ба гапи мара нахондед? Гапатон чӣ буд? Ха, як бор дига менависед, лекин ҳамаша хонда рафтосиям. Салом, гап занен. Соз гап занен. Диловар, мо ҳамихе гап мезанем. Диловар бошид, занак бошид, мехай бошид, ми мо гапзаниҳомон михе исфарагӣ. Мо соз гап зада наметавонем, мо адабича гап зада наметавонем, мо кӯчагӣ гап мезанем. Сахрастагӣ бошадам, узр. Мо 26 сол бо як забон гап задагӣ, мо ҳаракат намекунем, ки дигар забона ёд гиримам, адабиям гап намезанем. Салом, апашкара. Салом, Шералӣ. Апаҷон, чӣ ба худтонро нишон намедиҳед? Барои худума нишон додан иҷозат не. Раҳмат, хоҳарҷон, барои ҷавоб доданатон ба саволам. Шумоам раҳмат барои гӯш доданатон, Нисоҷон. Омин. Мошоаллоҳ, кӯдакҳои ширинак, раҳмати калон. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Дастно дарда набинад. О, раҳмати калон. Салом аз Уфа, салом. Шумоам аз Новосибирск салом, ҳамшаҳрӣ. Салом. Салом, Муаттар. Ҳайми ягон кас аз Исфара. Шаҳнозаҷон, шумо куҷо кор мекунед? Пухтупаз ми Олга. Ман ман соҳиби пухтупазба кор мекунам, пекарня кор мекунем. Мо хлеб, ҳама чӣ мебурорем, мо ассортимент хлеб мебурорем, якчанд намуд булочкаҳо, самбуса, хай, слойкаҳо чанд намуд, ҳамаша мекунем. Мо ҳамин ассортимент, мо якта пекар, масалан, хлеба не ё, масалан, сдоб, булочки, хамири булочкаба не, мо пирожка, беляши, обши, ҳамин витринаба чиз мепазем. Омин, ҳама фарзандталабо нияти Худо расонад. Илоҳим, илоҳим, ҳама илоҳим, иншоаллоҳ, 2020 ба соҳиби фарзанд мешаванд, иншоаллоҳ. Салом, апаҷон, шумо чӣ хел, саломатитон хуб-ми? Боб, ҳа, раҳмати калон, боб. Исфара чашмаком, саломатӣ, боб. Дӯстони азиз, канали манам дастгирӣ кунед, марҳамат, дароитон, духтаро, канали нав ба фикрам, пухтупазҳо. Салом аз Хабаровск, салом. Фарида, салом, ман ҳаям, ман ҳаям, ман аллакай даст бардоштам. Салом, барои чӣ шумо бо русӣ гап намезанед? Бо русӣ забони тоҷикӣ худом истодам, чун ба русӣ ба гап занам, мананда желание русӣ ба гап заданамам несту каналама русӣ карданам нест. Ман ба аллакай ин савол чанд бор шуд: бо русӣ гап нависид рецептотона. Бо ман ба лозим не, ман ҳамаш меҳнату заҳматҳо барои занҳои тоҷики худомо. Апаҷон, дар як видеотон кӯдакотон нишон диҳед, илтимос. Кӯдакам ҳоло муваққати не Тоҷикистон ба сабаби документ роя кард, ки иншоаллоҳ, насиб бошад, хай, биён ҳатман, аллакай чанд бор шуд, ҳатман нишон медиҳам. Омин, омин, даҳанатон мурон, Осиё ба навбат. Ман аз Исфара, ки аз Исфара, исфарагиҳо. Салом, созен ҳамаказа. Шаҳнозхон, рецепти креми тортта тайёр мекардед, бениҳоят хурсанд мешудам. Рецепти креми тортта чӣ хел крем бошад? Ҳоло кремҳои ман барои гул мондан ҳаракат мекунем, кам видео ютубанда, каналаманда кам барои ороиши тортҳо. Иншоалло, ба наздикӣ формаҳои ҳамон гулмоние гирам, насадкаҳое гирам, иншоалло, гулҳои хушрӯ мондану ранг кардану ҳамеша ман барои занҳо нишон медиҳам. Ман дер кардам чи? 24 минут шуд, гап суҳбат кардосем. Ман аз Исфара, Озода, хуш омадед. Ман аз Исфара, ман аз Исфара. Чакатон имрӯз тайёр кардам, раҳмат. Чакатон имрӯз тайёр кардам, раҳмат. Гулнорахон, чӣ хел шуд чакка? Апаҷон, ман дигари паҳлаваро надидам, ҳамон ки сия кабат кардед, болоша гулам кардед. Нимши чормағзу писта. Чоркунҷа, чоркунҷа бошад. Ман лекин ҳоли паҳлава, ба фикрам, мобайниша пухта мондагим нестаст, неки вай пухта мемонӣ ҳаққонӣ. Чӣ хел гӯям? Барои он ки сияқабат мешавад чӯмоқ, чӯмоқ равғанин. Агар мо сеюм қабатиша напухта мобайнаш бимонем, мобайнаш сиёча метобад, хамиракча. Барои ҳамин мобайни сеюм қабати мо паҳлаваи аввал пухта, сони хамира мобайнаш мемонем, ки хушкак биёд, хамирак нашавад. Салом аз Исфара. Диловар, дизлайк, хушом, хайр. Шаҳноза, Аллах тебе здоровье дод. Мавзуна Раҳимёва, Мавзунахон, шинохтам, раҳмати калон. Чӣ ҷои мо ба 82 маргарин қимат, қимат ва ё Шаҳнозахон, қимат, қимат. Ман Аллакай сари видео бо гуфтагӣ рост, қимат 82%. Лекин занҳо, хай, маргарин, бисёриҳо маргарин ҳаром, мо маслаҳои тоза истифода мебарем. Мана, аллакай натиҷааш, мана, занҳо ки қимат. Барои ҳамин ман барои занҳо камхарҷаша тавсия медиҳам. Барои чӣ шумо бо русӣ гап намезанед? Гап зада наметавонамам, намекунамам. Метавонам, хай, савол-ҷавоб ҷои корбаю вай ба ман русӣ гап намезанам, желание мам не русӣ гап занӣ ба. Ман тоҷикӣ, барои тоҷикӣ худо моин кардам. Салом, апашка, Тоҷикистон кай меред? Насиб бошад, моҳҳои август. Дастатон гулай дарда набинад, Малика, раҳмати калон. Апаҷон, илтимос, тайёр намудани блинчика нишон диҳед. Ҳатман меша, ҳатман, дуюм бор аллакай шуд, ҳатман ба рӯзҳои наздик тайёр кардани блинчикам нишон диҳем. Духтаро, ҳаматон аз Исфара, аз деҳаи Сурх нестми, духтаро? Манам 28 сола, наметавонам ҳечи пухта расианда. Марина, чӯба наметавонед? Кори, хай, занкарагӣ ягон ҷои душвориш не. Мана, канало нигоҳ кунед, ман бо роҳи осон, оддӣ фаҳмондагӣ. Хай, иншолло, канали мо кадбонуи беҳтарин шуда мебуравед. Апаҷон Шаҳноза, шумо аз куҷои Исфара? Ман Сабрина, ма аэропорт, пишти молбозор. Салом, апа, кай самбоса мешавад канал ба? Самбоса ҳар якта видео шай, хамири оддӣ ки тайёр кардагӣ, тарзи, хай, печониданаша камтар дига хел кардем. Ҳай, видео шай ба наздикӣ мепартом, лекин бо хамири слойки тайёр кардагимо як қисмаш яхдон ба истодааст, морозильник ба истодааст. Рӯзҳои наздик бо аҳмонам мана тайёр карда, натиҷаи самбосаша мебинем. Чи ба, апаҷон, гапи мара намехонед? Хоҳиш мекунам, хонед. Кани шумои гапатон, кани мана хонсиям ку омусоз, фақат гапи намехонидатон омдост, дигаша мана ман ҳамин қатор хонда рафтиям. Дугонаҳо, маргарини пишкара пешниҳод кунед, бениҳоят маргарини нағз. Мана, аллакай занако, мана, Макс, раҳмати калон шумо ба, ки мана занако истифода бурда, мана пишкаи натиҷаша дидагӣ, ки мана дига занҳо ба тавсия досиянд. Ман агар ганда бошаду, хай, дига хел, дига хел бошад, ман тавсия намедиҳам. Раҳмати калон барои, хай, якдигарфаҳмию мана барои якдигари дастгирӣ карда, мана корбаст карда, дида, мана занҳо ба тавсия досиянд. Салом ба тамоми подписчикои ин канал аз Псков. Салом шумо бам. 82% ин маргарин не, ин сливочное масло. Шоҳида, ман гуфтиям ку, сливочное маслои тоза барои слойка. Мои Майсфара депорт кардаги, депорт кардаги, чӣ немебид бо Марина куштид, ай ханда. Коронавирус, ман ба ғайр аз ин дигар ҳечи ба дилам намеғунҷидааст. Як боюс. А чизе дилтон ба чӣ намеғунҷад? Салом, савол доштам, марҳамат, пешниҳод кунед, саволтон бошад. Салом, апа, ман аз пирожни 12 штук сиёҳатонро тайёр кардам, класс, супер. Таҳмина, беҳад хурсанд, ки мана натиҷаша нависдосед. Мана моям тайёр кардем, лекин якта комментария шуд, ки чӯбани шумо муолим мешидани мо кам мешавад, гуфтан. Манам ҳайрон шудам, лекин хай, мана ҳама мебинад, ки чӣ хел рецепт ки тайёр мо ё дига добавить кара, ҳамроҳ карда наметавонам. Вай ба барои варакин шудани самбоса рӯғани гов зӯр. Духтаро, мана совет аз Шаҳнозахон, канали Таҷичка готовит. Сабрина, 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 ман аз Исфара. Салом, Шаҳнозахон. Салом, апаи Муаззамхон, шумо дурустме, нағзме? Апаҷон, пекарнида кор мекунед? Малика, ҳа, ман пекарниба кор мекунам, пекарниба кор мекунем, универсальный, ҳама чи мепазем. Салом, Шаҳнозахон, манту тайёр кунед. Майлаш, майлаш, ҳатман мантуям мешавад. Ман тайёр кардам хамири варақӣ, хеле хушрӯ омад. Раҳмати калон барои рецептҳои нағз. Дастатон дарда набинад, Худованд нигаҳбон бошад дар ғарибӣ. Раҳмати калон, беҳад хурсанд, ки мана натиҷаи, хай, пухтупазҳои видеои мана кара, мана занако ягонташон норозӣ не, беҳад хурсанд. Ҳа-ҳа-ҳа, барои чӣ шумо ба русӣ гап намезанед? Салом, апаҷон, италинский пирог 12 ложка ҳа тайёр кунед. Ҳамин рӯз аз дилам ҳамин гузашт, ки номи пирог 12 ҳатман тайёр мекунем, иншоалло, тайёр мекунем. Беҳад пироги мулоими хушхӯри нағз, лекин камхарҷ, ҳатман тайёр мекунем. Музыка дар кони, ҳатман, худуман музыкамоним нест аст фикрам. Салом, Шаҳнозхон, шумо дурустми? Мо ҳам Новосибирск зиндагӣ мекунем. Ягон рӯз бит хони мо ба мо центральный ба. Раҳмати калон, Руслан, шумоям хони мо ба бит, мо горо добанда. Шаричка, рост гуфтед, равғани гов бениҳоят нағз, подсолнечный омехта кунед. Агар равғани растанигӣ ҳамроҳ кунед, беҳад нағз. Агар равғани гову худашо молид, хел чихем. Хушкак мебиёд, камтар сахт, хӯрданаш камтар душвор. Салом, салом, ино аэропорт, ман аэропорт. Худашон тоҷикӣ, чӯба русӣ гап назананд. Гапи тоғре задед, Шабнам. Апаҷон, дастон гул, чӣ қадар хуштоман аз чунин келин бо манӣ хурсанд бошанд. Хайр, намедонам, ростӣ. Барои чӣ шумо ба русӣ гап намезанед? Аллакай, рости гап, даҳбораю даҳбора савол додед. Гап намезанам, нест желания м. Шаҳнозаҷон, хоҳарам 8 сол шуд бефарзанд. О, зӯр дорам. Аввал духтар шавад, ранги шумо шавад, дуо кунед. Мусофирӣ Аллоҳ тез қабул мекунад. Раҳмати калон, ки хайр навис. Илоҳим, ман бефарзанда бо Худованд фарзанд диҳаду илоҳим ҳички бефарзанд нагардонад, ки беҳад хай дарди душвор. Апаҷон, мошаллоҳ, худтон нишон надиҳед, молодец, сабр. Ҳатман, желание нест, рости. Худумам фикр накардам, ки ман худума нишон диҳам, мо иҷозат нест. Салом, Шаҳнозхон, камтар дер мондам, 31 минут шуд аллакай, ростӣ. Хоҳарҷон, салатитон ҳамин тавр тайёр кардан бомазза омад. Раҳмати калон, Муаттархон. Ужин ба чизе пазам, дадош, ба советитон, духтаро. Ягон чи пазид, мо ош кардем имрӯз. Салом, хоҳарҷон, ҳамавақт хуш бошеду хуш монед, дастон дарда набинад, азиз. Раҳмати калон, мухлисои шумо беҳад хурсанд. Омин. Апаҷон, ҷурғот тайёр кунед, нишон диҳед. Ҳатман ҷурғот тайёрам мекунем, лекин кефир ба якта зан навистем, ки кефирро истифода набаритону мо мусулмоно ба ҳаром. Мо ҳайрон шудам, лекин рости гап, спирташ будааст. Бо якташон шӯхӣ навистем, ки шумо хӯрда маст шудедме, ки спирташай гуфтед. Гуфтам ман, лекин рости ҳайрон шудам. Лекин ман видеои ҳамаша хушро мефаҳмонам, 2,5 фоиза, ҳамихе, ҳамихе, лекин занҳо бисёр гашта ҳамон видеонги саволо метиҳанд поини видео ба ман. Ба вай не, душвор не, ман хай ҷавоб метиҳаму, лекин ҳамон савол комментариянд ҳай даҳбора хай бо такрор мешавад. Бо хай ман одами коргар, масалан, шаҳрҳои Москва, ки соатҳои мо фарқаш ҳай. Ман шабобо хай ку ман ҳар рӯз телефонамро қабда шишта наметавонам ку. Манам хай одами коргар, обу афқот кунам дар кор, хай хону дар. Бисёриҳо ҷавоб наметиҳед, бо қаҳрашон мекунад, ки ҷавоб наметиҳед шумо, шумо вай намекунед. Хай ман ҳама мехоҳам, ки ҷавоб диҳам, ки ҳама хафа нашаваду, лекин чӣ хел гӯям, ҳамон комментария ябо хонда гузарангар, масалан, ҳамон саволе биём дод, ки бошуду ҷавобаш бошад, дуюмбора навистан аллакай вай не, барои он ки худашон ба аллакай ҷавоб ҳай, бо хафа мешаванд, ки шумо ҷавоб наметиҳед гуфтанд. Лекин ман намехоҳам, ки ягон кас хафа шавад. Ман ҳаракат мекунам, ки ҳама ба ҷавоб диҳам комментария. Ба ягон чи базед охир, апаҷони Марьям. Омин, омин. Салом, Оргон, спасибо. Ман мехоҳам, ки фаҳмам, ки таваллуди шумо чанд ва аз куҷо шумо. Ман соли таваллудам 93, оиладор, соҳиби ду фарзанд, аз шаҳри Исфара. Ман худи колечка. Эфир ҳоли сар шуд чӣ? Эфир 33 минут шуд, Роза. Барои чӣ шумо саволи ман ба ҷавоб наметиҳед? Барои он ки ман саволтон ба 10 бор ҷавоб додам, ки ман русӣ гап задан намехоҳам. Тарзи тайёр кардани шакаробу қурутоба нишон диҳед, илтимос. Лафзи шумо фаҳмотар. Ман ба ҳамо мо айсара. Дилнозахон, ҳатман тайёр мекунем, рӯзҳои наздик қурутоб тайёр мекунем. Чуне инҷонда ҳама. Апаҷон, илтимос, канали моро дастгирӣ кунед, пешакӣ раҳмат. Каналашон хай мана даромада обуна шифтон. Баъди эфир мебинем, ки чӣ хел канам, чӣ хел бошад. Ман 22 сола. Аллах шумо салом додем, мичгона. Мо Аворух. Ман 21 сола, аз ҳама хурсанд ман ба фикрам. Навгилиам хайтомӣ. Алло, алло, алло. Дар Россия зиндагӣ мекунед? Мо дар Россия, шаҳри Новосибирск. Ман 26 сола. Салом, Исфара, ба пеш. Ман 20 сола, фақат шавҳардора. Никоҳ духтаро пеш аз шавҳар кардан ҳама чиро ёд гиранд. Рост гапатон, ки пеш аз шавҳар кардан ҳама чи хай омӯхтан дар кору, лекин аллакай нигоҳ кунед, духтарое ки баъди мактаб ҳама аллакай баъди зайнит, аллакай баъди мактаб 3 моҳи охир аз духтаро ному нишон мемонад. Ҳама 10-та, 15-та синфан бошад, ҳама адо 3 моҳанда, ки бисёриҳо хай намефаҳманд ҳоли зиндагию хай сурфу тахтакӣ кор кардагӣ нечуб, ки Духтаро хай шодию хурсандию бозӣ, ки аллакай зиндагӣ ба даромадагӣ бисёр хел хай дидим. Фаридун, агар мард бошед, барои аз инҷа ҷоиза. Ман Авгуля Мижгона Воҳидова. Шумо ҳамкурси ман неми? Манам пекар. Чӣ мешуд, ки алоқа кунем бо телефон? Ватсап дорен, Мақсудахон? Агар вайтон бошад, чӣ хел гӯям, Инстаграматон бошад, нависид. Агар набошад, ман видеои навбат даромада, хайр, номертон нависид, ман мегирам. Видео чӣ қадар нишон додед, аз ҳамон чӣ қадр қуртоб кунем мешавад? Нишон додед, аз ҳамон чӣ қадр қуртоб кунем? Хай, худатон вобаста, ки хоҳ шумо чӣ қадр фатир истифода мебаред. Хай, нигоҳ кунед, ғафсиш чӣ қадр мешавад, чӣ қадр худатон ба маълум ку. Чӣ ба дар ин чанд сол документ надоред? Патент қимат. Хай, инам шароити зиндагӣ монда, РВП ҳамо. Ҳай, шукри Худо. Хай, инам тақдиру насиб, насибомо набудааст. Хай ку, насиб бошад, мекунем. Салому алейкум, шумо Новосибирск? Мо Новосибирск. Шаҳнозхон, раҳмат. Худо, Худо, оддӣ мефаҳмонед, беҳад ман ба маъқул, ҳамаш аҷаб. Раҳмати калон. Оиша Теҷа, салом ба ҳама занҳо. Салом, Оиша Теҷа. Салом, Шаҳнозхон, шумо хаста набошед, ҳамавақт сарбаланд бошед, омин. Аз Москва Садияхон, раҳмати калон, хоҳари азиз. Беҳад суханҳои хушро мезананд ҳамин хоҳар, беҳад аз шумо хурсандман. Дар Новосибирск чанд пул самбоса нархаш? Новосибирск ва самбосаи слойка 50 рубл, хамираш 100 грамм, начинкаш 60 грамм. Салом алейкум аз Чечен. Салом, салом. Қуртоби дегира нишон диҳед, хоҳарҷон. Майлаш, исфаргиҳо даст бардортон кани чанг аст. Ассалому алайкум, Шаҳнозахон. Шабнам Алиева, салом. Салом аз номи бачаҳои Казан, апашка. Салом, салом, Гулноза. Ман аз Истаравшан мекунам, оиладор, се фарзанд дорам. Гулнора не, Гулнозахон, Гулнора хондем. Хай, мебахшед. Чанд фарзанд доред? Ман ду фарзанд дорам, писар. Ин канали ҳама исфарагиҳо зӯр ку. Ин барои ҳама инҷанда исфарагиҳо имина нест аст. Канал барои занҳои Тоҷикистон. Апаҷони ман, гапзанитон 100%. Касеро намефорад, гӯш накунад. Адолатхон, раҳмати калон. Охир чӣ ба як каси дигар хафа кардан чӣ дар кор? Ки ки хафа кардааст? Насиб бошад, ин эфиратон мекунам. Дар Москва чанд пул будагиша? Майлаш. Салом, ман зан ҳастам дар гарибӣ. Ҳунартон ба гап не, раҳмати калон. А Исфара, деҳаи Чилгазӣ ҳастам, беҳад хурсанд. Салом, шом бахайр. Шом бахайр. Ки дар инҷа аз ноҳияи Рашт мебошад? Каримова Мақсуда, салом, салом. Тарзи тайёр кардани хлебро нишон диҳед, илтимос. Мадинахон, майлаш, хлебам мекунем. Акалхона дута форма гитабима, форми хлебамо не, майлаш, мекунем. Хлебам ҳамту формаҳои силиконови, инаи пирог ки кунида мешавад. Майлаш, ҳатман тайёр мекунем. Оддӣ, фақат ки ба нигоҳ доштан дар кор 30 минут, 30 дақиқа парранда хаймо нигоҳ медорем, баъд тафтома 45 дақиқа мемонем 200 дараҷа ба хлеб. Маҳсулоташ: намак, дрожжи, сыворотка, як намуд сыворотка, хай, шири хушк нусқа, шакар камтар, тамом, дигар ваяш нест аст. Абиҷон, ҳамиқа самбосаро хамираша тунук мекунем, аммо уқа варақдор намешавад. Чӣ хел кунем? Ман хамираи слойка тайёр кунам, ҳамун самбоса кунед, самбосаи хушро мешавад, лекин хамири самбосаи варақина сахт тунук кардан дар кор не. Тунукҳо маззаш нағз мебиёду варақаш хушро намебиёд. Ман як намуд варақи тайёр кардани самбосаи оддӣ нишон медиҳам. Тарзи печонданаш оддӣ, варақаш хушро мебиёду, лекин хамираш слойка. Ҳама аз Исфараку, Рашт ай куҷо мешиен? Салом, Сабрина. Ҳамин гулатон русӣ канал пур. Ҳамина гӯед, русӣ канал пур. Марҳамат, дароид, русӣ канал бисёр бошад. Дароид, ҳамаш барои занҳои Тоҷикистон. Фаҳмослон аз шаҳри Москва. Апаҷон, ман Мусаллам, беҳад хурсанд. Мусалламхон, якта исфарагиш буромад. Якта исфарагиш буромад. Марина. Буромдем, хай, чӣ шудааст? Мебуроем. Чуба ки занҳои Тоҷикистона, тоҷики худомоя дастгирӣ мекунем. Ман аз Исфара. Охир ман аз шаҳри Питер, ба шумо ҳамсӯҳбат шудагитон. Ман мехоҳам салати капуста зимний барои ман нишон медиҳед. Майлаш, ба наздикӣ ҳатман мешавад. Аллакай чанд бор шуд, савол шуд ҳамин карам, дар бораи карам. Мақсудахон, шумо кадом шаҳр ба Срочно салом аз Екатеринбург. Салом, хоҳарам, раҳмат барои шумо, хеле пухтпаза ёд гирифтам. Раҳмати калон, ки дастгирӣ мекунед. Москва бами шумо, мо Новосибирск ба, агар мои пурсидагӣ бошед. Зуарку Москва моям. Салом, апаи Шаҳнозахон. Зайнаб, салом. Ҳайми исфарагиҳо Подмосковье нашунохтам, ки шумо. Апа, гап не, ба тоҷикӣ гап занед, мо тоҷик. Ҳатман, мо тоҷикӣ лафзомои гум намекунем. Исфарачая мепазам, як тарафаш дам мекунад, як тарафаш не, сабабаш чӣ бошад? Мепазам, бисквита мепазед ми, як тарафаш дам кунад, ин духовкатон вобаста, барои он ки духовкатон як тарафаш дам, агар духовка температураш як хелу як хел спиралаш нағз кор кунад, як тарафаш дам карданаш мумкин не. Ё духовкатон пасту болою поин, пеши духовка баланд, оқибаш паст, барои ҳамин як тарафаш дам мекунад. Ман иншоалло ба наздикӣ бо тарзи тайёркунӣ вай нишон медиҳам. Бисквита ягон кас аз қишлоқи Панҷакент ҳаст? Меҳама аз Исфара не, аз Ҳисорам ҳаст. Срочно аз Алексашамна мана нахондед. Салом аз ман, зан ҳастам, ғарибӣ ба. Салом, салом. Хай, бахшиш, инҷа мардҳо чӣ кор мекунанд? Хоҳарҷон, пахлава пазед. Пахлавиам тайёр мекунем. Салом, салом, апаҷон, пахлава тайёр кунед ҳатман. Салом алейкум, апаҷон, хамири пахлава, пахлава зӯр. Раҳмати калон, ман 18 сола ҳастам. Занҳо ки масалан ҳамун хамиромо слойка пахлава тайёр кард, аллакай чанд бор савол шуд, ки пахлава тайёр кунем ми. Ман дусета занҳо гуфтам, ки рости тайёр кардагим нею, хай иқак тайёр кара бентон, чи результаташ чӣ хел мешавад, хай гап занитон гуфта будам. Тоҷикӣ гап занед, беҳтарин. Ҳатман, тоҷик мо. Салом, ман аз Питер зан ҳастам. Салом, салом аз Тоҷикистон ба пайи Кадбону. Салом, салом, хушомадед, Зайнаб апа. Дар бораи ҳасиби хонагӣ тайёр кардан як видео тайёр кунед. Майлаш, бо мурғ тайёр мекунем, гӯшти мурғ тайёр мекунем. Ҳасиб беҳад ҳасибаш нағз мебиёд. Мо як бор тайёр кардем, ки рости гап, як бор тайёр кунмо, нағз омад. Ба калашка ба. Салом, салом, мардон суҳбат мекунам. Тоҷикистон мерем, бо мебед. Ҳа, мо Тоҷикистонро рафта мебием, кори мо ҳаминҷа ку. Қариб як моҳ шуд, видеотонро тамошо мекунам, беҳтарин. Раҳмати калон. Салом, агар бешавҳар бошӣ, мебахшиду, ки бошанд ино. Хай, иқак бе чӣ хел гум, чӣ хел рӯа ки навистост ино, чӣ хел дил ки навистост, ки бошанд, мебахшид. Ман оиладор, соҳиби ду фарзанд, шавҳари ман шавҳари беҳтарини беҳтарин, ки ман хайку пурра кара гап назанам. Бахшиш, инҷа ҷои шумо нест. Салом, апаҷон, тайёр кардани печенье орешка нишон медодед. Ҳатман, Фарзонахон, нишон медиҳам ба наздикӣ. Шумо дар он ҷо кор мекунед, мо пекарня ба кор мекунем. Ноҳияи Рашта ай куҷост? Аз деҳаи Сур. Салом, агар бешавҳар группи Исфара Сити ҳаями ягон кас. Ман дубор навистам, ҷавоб нест. Раҳмат. Салом алейкум, ман зан ҳастам, беҳтарин. Тоҷикӣ гап занед, беҳтарин. Дастон дарда набинад, ҳатман. Огромное спасибо, зор шуд, ура, ёд гирифтам. Чакка зор. Раҳмати калон, ки хай мана тайёр кара, аллакай натиҷаша дидан занҳо. Инстаграм бам тайёр киргошна партофтан, имо бам суратиша партофтан, ҳама хай розӣ. Тайёр кардан, яъне ҳама нағз биромад. Чӣ хел ман тайёр кардам, инам хел биромад. Салом, апаи Шаҳноза, шумо чанд сола? Ман 26 сола, оиладор, соҳиби ду фарзанд. Найк кӯш мекунед. Салом, апа, шумо Айсфарами? Манам Айсфара, ман Айсфара. Салом аз ғарибӣ. Салом аз Панҷакент. Ман ҳаям а группа Вайбер, духтаро. Мана духтаро, мана группа ба пайваст мешудагиё, номерашонро нависам, мана духтаро кати мана ҳамсӯҳбат мешудам. Сабринахон, ҳам кӯш кунед, номератонро тед. Салом, агар беш бефаҳм хай одам буда. Салом, чӣ ба депорт гуфтед, хандидем. Дар кадом кӯча зиндагӣ мекунед? Мана гуфтост, ки бошид, ман ҳамо аэропорт пишти молбозор. Ё хай духтаракҳои пурсидагӣ бошид га. Имои Тияммӣ. Салом, хоҳарҷон, ман мухлиси шумо, раҳмати калон. Мадинахон, бинед, аз рецептҳои хоҳарам тайёр кунед, ёд гиред. Салом, апа, котлети беҳтарин, ман ба маъқул шуд. Ташаккур мекунам. Раҳмат. Котлети хай мурғин бошад, беҳтарин котлет шуд, рости гап. Дар пеши бозор чакка қати қурутоб дегӣ хоҳиш дорам. Майлаш, Олга, аллакай Бисёр хоҳиш шуд, ҳатман ба наздикӣ тайёр мекунем, фурсат шавад. Салом, салом алейкум, Фатима, салом, хуш омадед. Апаҷон, ба шумо раҳмат, Аллоҳ. Апаҷон, ба шумо бисёр чиз ёд гирифтам, раҳмати калон. Биёд, хурсанд барои дастгирӣ, барои якдигарфаҳмӣ, ки мана хай, чӣ хел гӯям, якдигарӣ фаҳмида, якдигарӣ дастгирӣ мекунем. Ҳама каса канали мада обуна шавед. Фатимахон, ба каналишон ба дароятон, духтаро. Вайбер ҳайми, номи ман Гулнора, Вайбер ҳастми. Салом, агар Навгилем ки ҳаст аз группа ай Вайбер. Салом, саломо ҳама хешои ай ғариби гарм ғармиҳо, салом. Беҳад хурсанд аз шиносоӣ. Аллакай аз ҳама шаҳру ноҳияҳо хай дӯсто пайдо кардем, беҳад хурсанд. Салом, ман хоҳарам, ман номеро агар Сабрина хон, рост, ман гуфтам, ки ҳамон видеоҳои навба нависед, мебошад. Хай, ман ҳозир видеои навба номери шаҳпарама мемонам. Салом, ман хоҳари Шаҳноза, шумои нашинохтам. Гулбаҳор, салом, хоҳари азиз. Биёд, хурсанд, ки хай аз шаҳри Исфара тамошо мекунед моя. Хай, гуфтанӣ, ки беҳад шуморо хай ёд кардам, пазмон шудам. Ман аз Навгулем. Вай чӣ хел группа кош кунӣ? Манам мана Инстаграм Мафтуна. Инстаграми мана донед, номертона нависед, ман духтаробо роя мекунам, пайваст кунам. Абиҷон, агар мумкин бошад, номертона медодед. Якчанд савол доштам дар бораи пухтупаз. Абиҷон, илтимос, рад накунед. Не, ман рад намекунам. Инстаграматон бошад, нависед, не бошад, видеоҳои наве номератон нависед, ҳатман суҳбат мекунем. Вақти срочно ва чӣ хел гӯям, бисёр занҳо дар бораи пухтупаз хай савол метиҳанд, хай суҳбат мекунем. Бисёр, чӣ хел гӯям, хай ку манам одами коргар, ҷои корбам телефон бисёр мешавад. Хай, бо омада ҷавоб метиҳам. Хай, ҳама ба чӣ хел, масалан, масъалаи кор ки телефон мекунанд, масъалаи ман мағозаба як чӣ тайёр мекунам, мағозаба як чӣ мекунам, ҳамаҳоя хай совет медодед. Занҳо бо совет метиҳем, беҳад аммо розӣ, хай хурсанд мешаванд, ки хай хонда ягон соҳиби касб шудем. Масалан, кафеҳо ба торт борт кира метиҳем. Беҳад хурсанд мо, ки занҳоям хонда шишта, хай барои шавҳарошон иқак ёрдам мекунанд. Чаро мо ба ответ наметиҳед? Ответ надодам, як бор дига менависед саволтон. Ассалому алайкум, ҷон, ман мухлиси шумо, ман шуморо аз шаҳри Астана беперерыв тамошо мекунам. Беҳад хурсанд, ки хай тамошо мекунед. Гулбаҳор, Гулбаҳор, қурбон ба шумо. Шабнамхон, ми Шабнамхон, инҷанда ҳама тоҷик, барои чӣ русӣ гап зананд? Гапатон рост, раҳмат, апаҷон. Салом, Шаҳноза, салом, Шаҳноза духтарам, салом, хола, холаи азиз, хушомадед ба канали мо. Мо ба ҳама чиз ҳаром, Марина. Намедонам, накиз беҳтарин суханҳо. Дилам ба зад ҳамин занҳо, ҳама чиз ҳаром. Беҳад манам, чӣ хел гӯям, масалан, хай Россия ба омадем, Россия ба омадам ба масалан, ҳамин агар мо, чӣ хел гӯям, ҳалоли ҳамин мусулмони худомо ба гирем, ҳамин Россия ба омаданомоям мо диданомоям мумкин не. Ҳамин урвасу хай шароити зиндагӣ хай мебинем. Мана, масалан, ҳама кафеҳо кушодагӣ, буткаҳо мондагӣ, шаурма, хот-дог ҳама истеъмол мекунад. Мо мана видео мекунем, хай парҳез нишон медиҳем, бо камбудӣ ҳай, ё ҳаром, ё мо хеле намехӯрем, ё мо маҳсулои қимат истифода мебарем. Ин ҳамаи шароити зиндагиш занҳо. Масалан, якдигариҳомо ба мо ин хел якдигариҳомои пас задану ваянда комментария якдигариҳомо ба ин хел вай кунем. Масалан, гирем, хай шароити як кас мебардорад, ки хай маҳсулоҳои қимат истифода, як масъали як каси шароиташ намебардорад, ки маҳсулоҳои хай арзон истифода. Ин ҷо ягон кас ба хандаовараш несту якдигари ба ин хел, чӣ хел гӯям, хандида гап задану ё якдигари ба ту ин хел мехӯрӣ, ин хелаш тамоман мо ба мумкин намезиябад, мо занҳо ба тамоман намезиябад. Барои ҳамин занҳо хай мана ин ҷангиҳо ҳама якдигарӣ мефаҳманд. Бо хай мана агар навистагӣ бошанд комментарий ба мана бисёр занҳо, ман хурсанд, ки ман ҷои ответ надодагим ба ҷои ман ба ҷавоб менависанд. Хай, мана донистагиҳо ҷои комментарий бам ҷавоб дидом, лекин ба фикрам ин янги эфирангиҳо ҳама занҳои якҷой мефаҳмидагӣ, ки якдигарӣ ба намеханданд, хай якдигарие, чӣ хел гӯям. Бо нӯги лелак ишора карда нишон намедодагӣ занҳо. Барои ҳамин ман беҳад ҳамин хел занҳо сахт хафа мешавам. Барои чӣ ки як касе зиндагиш ба хай танқид мекунам. Масалан, мо хай бою, инаш ину, инаш ин мехӯрад, дар кор не мо ба. Ман ҳамин бисёртар анам ин кори занҳо хафа мешавам, ки ҳамин комментарияанда якдигария вай мо ин хел ё гӯшт картошка кардем, картошкагин кардем, раҳмати калон, апа, хай нақш шуд. Гуфт, якташ бо ҳамуна масхара кардем, гуфт, ки мо картошка намехӯрем, мо фақат гӯшт мехӯрем. Ин хел мо ба намезебад тамоман. Беҳтарин зан ҳастед, апаҷон, мошоалло, 100% беҳтарин. Раҳмати калонан навистам. Ҳа, туғри дер мондам, аллакай қариб як соат шудааст. Мадина, шумо ай куҷо, духтаро? Имевиду 40 минут шудааст. Номатон чия? Номам Шаҳноза. Номи мана пурсидагӣ бошед, як несту. Апаҷон, прямой эфир ҳар рӯз ҳаст? Адолат, рости, ҳар рӯз нест, Адолатхон. Аллакай, ба фикрам, 3 рӯз ё 2 рӯз шуд, ки эфир баъди ҳамоқа рӯз кардем, барои он ки хай коргар, одами коргар, барои ҳамин дер дер 2 рӯз, 3 рӯз баракат мекунем, ки хай эфир карда камтар суҳбат кунем. Мана, занҳо, вақтамо кам монд, савол бошад, марҳамат, нависидон. Ман навистам, ҳамсоли ман будед. Имрӯз рӯзи фақат ҳамсоло ки суҳбат кунӣ будааст. Бисёр ҳамсол имрӯз вохӯрдем. Шумо духтарак меохир? Э, Коканд ҳастам. Худованд умри дароз диҳад, апаҷон, савоби бузург мегиред. Ҳамиқа духтари занҳо ёд метиҳед, раҳмати калон. Беҳад хурсанд, ки мана хай занҳо ки мефаҳманд, хай мегӯянд, ки кори ёд досед, хай хурсанд мешавад. Бисёриҳо хай шумо натонистед, накардед, ин хел кардед. Ман аллакай ман ин хел гапҳо ба аҳамиятам наметиҳаму хай намедонам, ки чӣ хел дил ки менависанд, ки як каса танқир мекунанд. Салом аз Питер, салом неста тамом. Шаҳнозҷон, шавҳаратон ба гӯед кор мекунанд, ягон ҷо кор мекунанд? Шаҳнозҷон, шавҳаратон ба куҷо кор мекунад? Ягон ҷо кор мекунам? Ҳатман кор мекунад шавҳарам ваянда. Соҳаи натяжной потолок анда, натяжной потолокҳои дони целлофанин, ҳамон соҳанда оператор шуда кор мекунад. Аллакай 10 сол боз ҳаминҷо кор мекунад. 9 сол, 9 сол, даҳум сол шудааст. Салом, дугонаҷон, ман зан ҳастам, ҳунарманд, ҳунарамда ҳастам. Ҳунарманд ҳастед, раҳматӣ калон. Абуҷон, сочник с творог тайёр кунед. Сочник ҳаст, сестра, вай ба дароид, каналанда ҳаст. Анча шуд, анча вақт, 4-5 моҳ шуд, ки сочник бо творог тайёр кардагӣ канал ба ҳаст. Салом ба ҳама апаҳо, хороманд бо самдида истед. Марина, ман аз Навгулем. Шумо аз куҷои Навгулем? Мошалло, мо ҳам аз Исфара. Апаҷон, агар махфӣ набошад, дар як моҳ чанд пул маош мегиред? Чунки ман ҳам мехоҳам пекарни кор кунам, фақат русия нағз намедонам. Шумо пурра медонед, апа? Ман махфӣ не, рости гап, рӯзи кори мо 1200 рубл то 1500 сома ҳаррӯзаша нақд метиҳад. Ҳамон чӣ хел гӯям, ҳар рӯз пардохт мекунад. Русия хай медонам, хай саволу ҷавоб бемалол, фақат коргариҳои мо урус, урусо ки кор мекунем, урусу армян ки кор мекунем, мо фақат ҳамин русӣ ки саволу ҷавоб, хай ку фаҳмисиям, ки кор ростиам мефаҳмам. Пештар намефаҳмидам, рости, нағз намедонистам, барои он ки тоҷико ки кор мекунем, фақат забони худомо ки гап мезадем. Пеш дига соҳиба кор мекунам, пеши шавҳарам бо упаковщик кор мекунам. Аллакай анча шуд, ки пекарни кор мекунам. Салом аз Новосибирск, салом. Абаҷон, номи духтарчам Аминахон, дуо кунед, мисли шумо дасташ гул шавад. Ҳатман. Беҳад хурсанд, ки мана дар бораи хай дар духтаратон ба чӣ хел аллакай мехоҳед, ки духтаратон пазанда шавад. Ҳама модар мехоҳад, ки хай духтараш нағз калон шавад, тарбияи хуб, ки хай касбу кор ки калон шавад. Беҳад ман ҳамихел занҳо хурсанд, ки тарафдор, ки барои пухтупаз хай дастгирӣ мекунанд. Илоҳим, илоҳим, кадбонуи беҳтарин шаванду номбардори шумо бошанд, хоҳари азиз. Рост мегӯем, ба худо, мо имсол хатм кардем, қариб ҳамаам ҳамсинфиҳо шавҳар карданд. 10 кас хондасем, гапатон рост, сразу шавҳар метиҳанд, рост. Абуҷон, шумо аз Хуҷанд ҳастед? Ман аз шаҳри Исфара. Номи ҳама аминкаҳо ку. Чӣ ба занҳо кор кунанд: ҳам кори хона, ҳам тарбияи кӯдак, ҳам хизмати шавҳар, ҳам хизмати хуштоманд. Маҳбуба, Маҳбуба, рост гуфтан. Сабрина, кани шумо тест фило, тест фило тарафдори мо ба намефурӯхтааст. Сиру творог қати чиз нағз мепухтааст? Сиру, ҳа, сиру творог қати вай моям сиру творогҳо ки кор мекунем пекарни, агар пекарни ва ошо гуфтоста бошед, маҳсулотша ман ҳаминҷа. Апаҷон, Дилам, ки ранги шумо шавам, ба маънии ман. Чӯбане, ҳама занҳо, ҳамаи занҳои мо кадбону. Ҳатман мана канала даромада бинед, иншоалло, кадбонуи беҳтарин мешед. Дугонаҷон, тарзи тайёр кардани печеньеро мегуфтед. Чӣ хел печенье бошад? Печенье якчанд намуд каналба ҳаст, иншоалло, бо печеньеҳои хушро тайёр мекунем. Кӣ гуфт, ки инҷанда аз Чечен ҳастанд? Салом, аз ғариби зан ҳастам. Салом, Шаҳнозахон. Салому алейкум, апаҷон. Салом шумо. Салому алейкум, хоҳари гулам, хаста набошед. Раҳмати калом, ман чанд бор навистам. Ҳозир самбосаҳо 70 рубл шудагӣ. Мо ку хай пекарня ба кор мекунем, ани мо 50 рубл, 45, 50 рубл. Хамираш слойка ва яш начинка 60 грамм миба, хай ку тайёр мекунем. Ман мактаби 31 хондагӣ. Гарма, дар ки ҷой зиндагӣ мекунед, апаҷон? Ворухӣ. Манам мактаби 31 хондагӣ. Таваллудатон чанд? Таваллуди мана гуфтагӣ бошед, 93. Ассалом, шом бахайр, апаи Шаҳнозхон. Ман аз Новосибирск, Ленский мехоҳам биёед. Худам аз Исфара. Манижахон, раҳмати калон. Биёд, хурсанд аз шиносоӣ. Хай, Новосибирск кардам, якти шаҳр бибудем. Шумоам хонаи мо ба бид. Мо город Обь, Толмачёванда, аэропорт ба наздиктар. Бид, хай, меҳмон шуда бид, мешинем. Не, шумо духтаракми? Шумо ин пухтупазам дар хона видео мекунед ё дар корхона? Пухтупазам хонанда видео мекунам, хонанда. Ҷои корхона тамоман унҷо, хай, чӣ хел гӯям, ҳама устолу пустолу унҷо ваяш бисёр. Мо фақат хонаба, ман хонаба тайёр мекунам. Ҷои коруба якду бор якта видео кардаму, лекин, чӣ хел гӯям, ман ё вақти хамираш пӯст намекунам видео кириба, ё вақти тайёр шудагиш мекунам. Барои ҳамин дигар нахостам, ки ҷои корба кунам. Барои ҳамин фақат хонанда тайёр мекунам. Шом бахайр. Шумо ҳамсоли духтари ман, ҳамчун зан мухлиси шумо. Салима, беҳад хурсанд, хола, агар мана гуфта бошед, беҳад хурсанд, ки духтаратон ҳамсоли ман, мана бо шумо мана тамошо мекунед. Беҳад хурсанд. Салом, шумо чанд сола? Ман 26 сола. Салом алейкум, раҳмат ба ҳама модароне, ки шуморо калон карданд. Раънохон, раҳмати калон, раҳмат ба ҳамаи модарони Худо, сари таъзим, ки хай мана ҳамаи моя калон карданд, мана оиладор карданд, мана бо хай апишти мо раҳмат мешунаванд, ки бо чӣ хел, чӣ хел хурсанд мешаванд. Беҳад хурсанд ман, ки хай дар ҳаққи падару модари манам дуоҳои нағз мекунанд. Хай, падару модари манам хурсанд мешаванд, ки ман барои падару модарам, хай, чӣ хел гӯям, ман хурсанд, ки ту раҳмат мешунавем, ҳамин барои мо басанда. Салом, Шаҳнозхон Айкани Бодом. Марина, ман ҳам мактаби сияхон ҳам фаҳмоман. Ман мусалмон. Салом, Шаҳнозхон. Салом. Ҳама чизи пухтагиатон ман мепазам. Бо навбат, ҳамаш болаззат. Ташаккур, барои дастатон дарда набинад. Манижахон, раҳмати калон. Биёд, хурсанд, ки мана пухтупазоӣ мекунед. Рости, ягон кас ҳамин видеои ман чиз пухтагӣ бошад, ягон кас жалоб накардааст, ки ё хел нашуд. Хай, масалан, бисквитҳое кардагӣ бошам, бисквит ҳаққони нозук нозук, масъалаи подъёмашу ваяшба ман вай не медонам, ки хай, вайрон шуданашам мумкин, лекин ман барои дигараш, хай, ягон кас вай накардааст, жалоб накардааст, ки ман айнатон тайёр кунам, айни шумо бой нашуд. Ё ман агар гӯям, ки хай, ягон чизаш ҳама хел шуд, кремаш яхти дига хел шуд, ман аз сараш мепурсам, ки чӣ хел кардед. Баъд ҳамон хатогишонро мегӯям, дафъаи дуюм кунам, мегӯям, ки ҳа, рост будааст, ҳамоно ислоҳ кардем, аллакай нағз шуд. Биёд, хурсанд мешавам, ки нозукиҳошо ёд гирифтем. Мада чизҳои шумо маъқул. Салом, рӯзи хуш ба ҳама аз Санкт Петербург. Салом. Шумо ин рецептҳоро аз куҷо мегиред? Ман ин рецептҳои ман аллакай синфи ҳафтум, ҳаштум хондагӣ будам, монда пекарняҳо мо буд, мо ҳамроҳи модарам кор мекардем. Ман бисёртар шавқам барои пухтупаз буд. Ман рецептҳои ҳамин камхарҷ манада аллакай чорта, панҷтами дафтарҳои пешинамай ҳамонҳо тайёр мекунам. Бо хай камбудӣ, бо намуди фасонашу дига хелтару, бо фантазияи худам ҳамин фасонашу ваҳошо бо мекунам. Зан гуфти ҳамонҷоба нанависам. Ман Назирабону мехоҳам, ки торти медовик нишон диҳед. Назирабону, торти медовик аллакай чор намудаш видеош ҳаст каналба, марҳамат, даромада тамошо кунед, лекин бо ба наздикӣ медовый бисквит намешавад. Аллакай рости як соат мана шуд, қариб суҳбат каростем. Бо мана камтар сообщение хонам смс бо Шаҳнозахон мумкин ми мухлиси шумо. Ватсап ки агар инстаграмтон бошад, нависед инстаграмамба, не бошад, мана видеои навба номератонро нависед, ҳамсӯҳбат мешед. Ҳамаҷоям гум кадом номатон чизе. Марина, салом, ай Челябинский, салом шумобам. Сабрина, нависем, нависам мерадми ҳамон видеош ба шумо ба ҳамон видеои навба номератонро нависед, ман ба мебиёд. Ахиран видеошонро нависед, ахиран видеомо нависед, ман ҳатман мегирам. Агар видеоҳои кӯҳнаро нависед, вай ман ба смс мебиёд телефониам ба, ҳама видео ба ҳар рӯз қариб 100-та, 200-та ҳар рӯз смс мебиёд, ман вай мекунам, аралаш мекунам. Барои ҳамин нав бинависед, ман даромада мебинам. Салом, апа, ман дер кардам. Рост, аллакай дер кардед, як соат боз суҳбат кардастем. Салом, хоҳар, шумо бо мераҳмати калон. Ман номи шумо чӣ? Баъди эфир нависам, апа. Майлаш, нависед, майли, ҳозир нависам, майлаш. Бовар намекардагитон гум манам видеошо менависам. Видео эфир ҳатман нависитон. Охирон видео ба номеро суҳбат мекардагӣ, ҳатман суҳбат мекунем. Салом, Шаҳнозхон, дастон дарда набинанд. Ман аз ноҳияи Фархор. Раҳмат, раҳмати калон аз шиносоӣ, беҳад хурсанд, ки ҳамсӯҳбат мешавем. Ҳозир бинам чӣ. Марина, шумо апаи майлаш, гап нест. Сабрина, ҳафти чакаи тоҷикӣ, чаккаи тоҷикӣ ба менависам. Майлаш, нависед. Бахон 95 гуфтем. Ман туро дӯст доштам, апаҷон, ман 17-сола. Раҳмати калон. Ман яке аз келинчакҳои ёш ҳастам. Гуфти исфарагиҳо мактаби миёнаи адо карда, шавҳар кардагӣ. 4 сол хондам, ба Россия омадам. Акнун аз канали шумо нозукиҳои пухтупазӣ ёд гирифтам истодам. Ташаккур, раҳмати калон. Беҳад хурсанд, ки хай аз канали мо ягон чӣ меомӯзед. Майлаш, ман якта видеоҳои тамошо мекунам, вале тайёр намекунам. Ман якта инҷоба ҳаям, ки видеоҳои тамошо мекунам, тайёр намекунам. Хай, намедонам, чӣ тайёр намекунанд. Салом, апаҷон, ман тарзи истифода бари загуститель нишон медодед, худованд ҳамеша. Ҳатман, ҳатман, иншоалло, видеоҳои навба ҳама намуди пухтупазҳои бо камбудиҳоша тайёр мекунем. Набудигиҳояшро аз куҷое нав кунем? Аллакай, рости гап, шумо номи шумо чи? Ҳаматон салом, шумо нависед, кардани қуртоби тоҷикӣ мешуд. Ҳатман, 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 ҳама мана пухтупазҳои назарба мегирем. Бо иншоалло ба наздикӣ хай бо эфиранда суҳбат мекунем. Бо мана саволҳо бошад, нависитон вай ба комментария ба. Салом, апаҷон, нависитон. Салом алейкум, ҳама халқи шимол, хушомадед, апаи Марҳабобону. Қа гум шудед, аллакай як соат боз суҳбат кардастем. Ман фаҳмоман канаш. Духтаро, салом, Шаҳнозахон, монда нашавед. Раҳмати калон, раҳмат, Шаҳнозхон, барои дастгиритон. Раҳмат, апаҷон, барои чӣ хай дастгирӣ накунем? Ҳатман, бо дастгирии якдигар. Рости гап, инҷо ба смсҳо аллакай бисёр шуда рафтиянд. Мо мана як соат боз суҳбат кардастем. Ман пага кор, мо хай ҳозир коро мо бавақттар сар мешавад, барои ҳамин. Апа, хона харидам гуфта будед, хурсанд шудам. Худо мобам расонад. Гуфта будам, хона харидам будам, хона харидам. Беҳад хурсанд, Саидахон, илоҳим, хона гирифтид. Мана хурсанд, ки хай хонапулӣ халос. Беҳад хурсанд шудам, рости гап. Буда шумо дута писар доштед, дидам имрӯз. Ҳа, дута писарам, ай худо ба шукр. Дастон дарди набинад. Раҳмати калон, ҳама ба раҳмат, ҳама беҳад хурсанд аз суҳбати имрӯза. Мана бо саволҳо бошад, духтаро, комментария нависед. Бо Шаҳнозахон камнамо шуда мондед. Апаи Муаззамхон, рост, камнамо шудам, ки барои он ки коромо бавақттар сар шудааст, беҳад вақт танг шуд соз, ростӣ. Коромо дута ҷобам кор каросиям, ростӣ, дута пекарня бам рафтосиям. Яктани одаму хай бо унҷоба камтар одам камӣ кунад ё вай кунад, чиғ мезанад, ҳамунҷоба мерам. Духтаро, ҳама ба хайр, беҳад мана суҳбатҳои нағз кардем. Ростӣ, ин смсҳо адо нашусоз. Боло ба буровардан, ки адо нашусоз. Боз суҳбат мекунем. Шаҳнозхон, салом, ба корҳоятон омад. Видеоҳои навро интизор. Маша, ҳама ман охирина ёфта хондам. Раҳмат, хайр, то видеоҳои оянда. Иншоалло, пага видеои нав мешавад, духтаро. Мана даромада тамошо кунтон. Бо ман инсаф, инсафа видеоба менависам, ки Чӣ хел бисёртар чизе, кадом намудо тайёр кунем, инсаф бо гуфти подписчикҳо видео мекунем. Масалан, якта видеоба бисёртар нависанд, ки печенье, мебинем, ки печенье бисёртар бошад, дафъаи дигар видео печенье, агар торт бисёртар бошад, торт. Ана мехоҳем, ки инсаф мо видео мекунем, иншоалло, бо гуфти шумо. Раҳмати калон шумо ба, раҳмат шумоам, ки хайр, ҳамсӯҳбат шудем, дастгирӣ кардем якдигария. Хайр, то видеоҳои оянда, дар паноҳи Худо, духтарон.